салом, номи ман Абубакр ва ман ба шумо рӯзи аввали худро дар мактаб нишон медиҳам. Хуб, ман тайёр. Ай, бо дастони ношуста рӯятонро расидан мумкин нест. барои ифлосиро аз берун ба мактаб надаровардан, пойафзоламро тоза мекунам. дар роҳравҳо мо аз рӯи хатҳо роҳ рафта бо якдигар рӯбарӯ намешавем. дар синфхона мо аз якдигар дар фосилаи муайян мешинем. Ай, дар он метавонад микробҳо бошанд. Ин тавр беҳтар. Дастаҳоро расидан мумкин нест. беҳтараш бо даст низ салом накунед. медонед чӣ тавр мумкин? Ана ин тавр. Дастҳоро мо пеш ва баъд аз хӯрокхӯрӣ мешӯем. ҳангоми сулфа ва ё атса задан бо оринҷи даст паноҳ менамоям. инро модарам ба ман ёд доданд. муаллима мунтазам тирезаҳои синфхонаро кушода ҳавои синфро иваз менамояд. дарсҳои мусиқӣ дар ҳавои тоза шавқовар мегузаранд. ура! ана акнун ман дар хона. баъд аз берун баргаштан дастҳоямро бо собун мешӯям. ин чӣ рӯзи аҷибе буд. пагоҳ аз ин ҳам беҳтар хоҳад шуд.